салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Умедвор ҳастем ки ҳамаи шумо хубу тансиҳатен. Бениҳоят шуд ҳастам ки дар ин рӯзҳое ки ман бо шумо набудам, бениҳоят ҳар як лаҳзаву замон маро мепурсидед. Бениҳоят хушҳол ҳастам. Алҳамдулиллоҳ ки ман хуб ҳастам, соз ҳастам. Камтар дар ҳамин таи бороно побел кардагӣ будам, маззам нашидагӣ буд. Иҷа мо рафтем айраёнмон хариди калон када овардем якҷоя кати шавҳарам. Иҷа дар хона аллакай мо расидем. Иҷа гӯспандора аллакай бегаҳ шид. Чанд рӯзе ки навор кардагӣ набудам, шавҳарам дар хона буд, ҳама корбори хоная кард. Гӯспандоша хадаш нигоҳ кард, корбори агарочам кард, картошка шинонд бигем, укроп, гашничам хали бениҳоят бисёр шинондем. Баъд ҳавли нора хай ҳама кора кардем, якҷоя кардем. Дар хона будан иҷа вай кардем, ҳавли нора тоза кардем, тилешка заказ кардагӣ будем. Иҷа ман ай болои тилешка навор кардам. Вақти омадани гӯспандо бениҳоят манзараи хубу хушрӯшидагӣ буд. Хостам барои шумо камтарак навор кунам. Бениҳоят беҳад бисёр мепурсед, ҳам дар ватсап, ҳам дар комментариҳо. Телефон ҳозир бигем дар дасти Фотима буд. Ҳамин як чанд рӯзе ки видео накарда будам. Гоҳе вақт мешид медидам, гоҳе вақт мешид намедидам. Гоҳ касда ҷавоб медодам, гоҳ каси дигарда наметонистам, барое ки тез гуфтум як ҳавлина тоза кунем, гашничакомонам ки буроян коридагиҳо. Иншоаллоҳ ки Муҳаммадҷону Мустафоҷона туёшона сар мекунем. ҳазор раҳмати калон барои ғамхориҳотон, барои дуоҳои хубтон. Ҳамаи шумоя дуоҳотона гирифта, мақсад сабру тоқат карда ҳамаро паси сар кардам. Дар иҷа иначи хеле ки мебинед дар болои трактор дамо тилешка истодагиам. Иҷа шавҳар мебиёранам, ман тилак мекунам. ҳама корбори хона тамом. Ина иҷа тилешка аллакай тамом. Ҳамаро ҷамъ гирд кардем. Бояд омада бараншона кун. Кӯдакора иҷа бировардам, гуфтам ки як прогулкашон бирорам, вае ки дар ҳамин қадар муддат тамоман нашид вақти кӯдакора берун бировардан. Беҳад ҳавомон гарм, 32 градус, беҳад афтови ҷӯш, камкак кор мекунем. Мебиём я 3-4 соат дам мегирем ҳамин хели кати.
медава Фотима. У гов ҳам қадоде зад ки гӯшамона кар кад видео када нашид. Ҷанг дуранда кас. Яташ хуя, яташ бастагие. Скорее, молодец, Катя. 3, 2, 1 и... Мухаммад хоҳар штативорка кадаст. Осторожно, бачам. Ну, грибёк сахте медава ки. Хона дугонам да истодум. Гуфтум ма кӯдакора площадка мебарам. Гуфта бирама як нимта кор дорум мекунам мебиём номадест дугонам. Дугонам айхадам бисол калоне. Беҳад занаки тилло занакае. Молодцы. Нагу Мустафо. имрӯз яктам хеле моҳира гирифтам, тоза кардам, реза кардамша, моҳи сирхай. Приправаи универсальни солю кардамшая, камтарак мурчиш кардам, баъд томаткатиам хе мариноватш кардам. Хела шид истодагиай, хубтарш агар шав кунӣ саҳар биён кунӣ бо маззатар меояд. ма ки вақтам хам буд, ҳам хеле кардам. Байни клёнкарам нав хардам. Клёнкаи хушрӯ маҳқулум шуд барои болои устали дигари ман. Ана кози моҳиёро бирон мекунем. Да орд як бигем товшон додум да орда, баъд дар рӯғани ҷӯш андохтум. Кози даҳаншон айбшон ки хушрӯ сирхат дуриниш мулоиман гӯя. иҷами баргои салати агароти хидмай беҳад калон калони хушрӯшидан бигем я барбаша хӯрдем. ҳамхеда лали гирифтам, лимон мечоши беҳад ба маззаи хушрӯ мешакати лимон ба маззаида. хасакш мегем, ҳамин хасака. ина дастархони ма омода шуд. акмохро ки шумо мехӯрем, касони хурдестияни нӯшиёи таом, ба мо низ ҳамчунин. раҳмат ки то охирин аввал бо мо будед, раҳмат ки видеои моро дастгирӣ мекунед. дӯстони азиз, худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. умедвор ҳастем ки дар оянда низ видеоҳои моро дастгирӣ мекунед. дар ҳамин ҷо ба шумо худоҳофизӣ мекунам. хайр дӯстони азиз, ҳаматон дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед.